политехники Тоджикистан я куда сорок шуда грифтеш. Амахта малым истос анча кори илми заронга истоден отунжа абалошкой сохтамонеги бордоз истоден санжда истоден амайлаш ма иҷозат додам афманна кӯтаги гуфтам фақат насиҳат мекардам. баъд ман бевосита бо ташаббус дастгирии ҳамарӯзаи мехош анин бинои нави факултети сохтмон факултет бино надошт. мо чанд биноҳое гузарондем ҳастад надоштем. ана 2013 сол ана пешвои миллат яқини сентябр шуда то ина вақти сохтмон ба қариб ки ҳар ҳафта як маротиба наимхош ё мана мегирифтан ё дигар мудирои кафедра мегирифтан ё рафтем факултетарин чиқар сохта истодааст. ва соли 90 буд омадем аз ҳамон дари охирон ҳозир лабораторияи мо даромадем. дар ин агар сутунҳо каҷ васитарда шуда ҳам мобайно омада як сутун даромада рафтааст. акӯ сохтмончаҳо ригел монда нишудааст намерасад 60 сантиметр. баъд наимхоҳ гуфтанд ин чӣ кар бошад имо ман гуфтам ҳамин шогирдои мо ҳамина сохтагӣ дорем камтар аз кайфашон будаст ки чӣ гуфта шӯхӣ кардем. баъд фаҳмонда будам сохтмончаҳо ки маиқар бордаш нест ҳамаш нав мешавад. ҳамин хел баъд ҳамин хел шуд ки 2013 тайёр шуд. боз наимхоҳш қати як рӯз омадем наимхоҳш гуфтам як гап занам хафа намешед як гапата зан гуфтам фақат ягон хона талаб накун ягон чиз. ман гуфта ҳамин беруни ҳавли ман як полигон озмоишгоҳ сохтам ҳамин 20 сотик замина гирифтаем бо ҳамин корро сар кардем. гуфтад баъд шӯхикарим гуфтан нас кори илмӣ кардан нав шогирдҳои тайёр кардан нав ту ҳамаша тахт кун тайёр кун ман дар шӯраи олмон мешкарем. ман ҳаминро гуфтам ки наимхоҳш тамоми умрашон ба ҳамин тарафкиёти институти политехники Тоҷикистон донишгоҳи техникии Тоҷикистон банам академик осми ва факултети сохтмон меъморӣ бахшида шуда. ман ҳаминро гуфтам ки аз номи бисёр шогирдонашон бисёр дар тамоми дунё дар тамоми мамлакатҳо ман фикр мекунам ки сохтмончиҳои мо кор фаъолият мекунанд. на инки дар Тоҷикистон чиқадар биноҳои баландошона бисёр